Ассалому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳама нафарҳое ки канали моро дастгирӣ мекунед, комментариҳои беҳтарин менависед ва бовар карда билет мехарен. Пешаи видеоро сар кардан хостум шумо дар расонам ки барои нафарҳое ки аэропорт амадед ва қарор дорем, барои нафарҳое ки документ надоранд аэропорт даромадан, барои одамҳое ки возвращение гирифтаниянд ва одамҳое ки борроӣ карданиянд дар WhatsApp менависем ки номерои акай Фарух Ароӣ ки ина худаш бигем ки ҳар рӯз дар ҳамин аэропорта 10 сол зиёд чит кор кардестай худшам ҳамашда шинос ҳаста. Иншаллоҳ кортона буд мекуна ва барои билет номерома дар кунҷ мемонам 5693 занг мезанем, иншаллоҳ мегирем. Акай Фарух дар ҳамин масъалаи проверкаш ягон чи мегуфти ки чӣ хеле ака? Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракат. Барои ҳама мардуми ғариб бачаҳако худованд дар ин моҳи шариф рамазон нигоҳбин то боша. Нашуд документ хайм дуромадан қабидиясия нуда марохи. Қабидиясия на мурадисям штраф. Хелим куче гап назанем амашам хичо маълума хам документ надошу чиза. Ҳай иншаллоҳ дар ҳамин ки муроҷиат кунад, иншаллоҳ мо ҳаминҷа дем хизматшон мекунем то устои регистрация хато қариби самолёт ҳамаша бурда гисел мекунем иншаллоҳ. ҳар рӯз ҳаминҷа дем иншаллоҳ худованд розӣ бошад. Амин зинда бошем ҳаминҷа дем иншаллоҳ. Мардуми ғариб, мардуми муҳоҷира чӣ меги ака? Ҳай худованд ҳамаша нигоҳбин боша, барака дар касби коршон, парваридиҳо ахоршон накунад. Гап нест ака Фарух, бо камтарак дар ҳамин масъалаи штраф хидмат маълумот метиҳем. Мо иншаллоҳ мебинем та ака. Гап нест ҳаминҷа дем. Гап нест ака Фарух. Ва баъдан рости видеои пештара да бигем дар аэропорти Жуковский бироварда будем бисёриҳо тамошо кардан. Ҳамунҷа як бародаре буд ки гап зад гуфт 3 рӯз шуд ма дар аэропорт хоҳам. Ай сабабе ки мисол суд доштай намонданша ки парвоз кунад. Ҳамин нафарҳое ки бисёр хеле ҳолатҳо дар ҳамин одамои мошиндор правашона мегиранд ё ки ягон причина қатъи суд мешава, судтона бигзаронен баъд парвоз кунед ки иҷозат наметиҳанд. Дар ҳамин масъалаш эҳтиёт бошед. Нархи навои билет бигем душанбе қиматтар шидагия хай ҳар рӯз бозӣ мекунад, ҳечи гуфта наметонем. Видео мекунем миёем пагаҳ дига мешава, мега дар видеотон хел гуфтен гаптон ба видеотон туғри намегира. Занг мезанед клуб ҳаст, клуб ҳамин моҳода 7000 ёфта метонем. Лекин душанбе қиматтар шидагия ака қимати бадам небигем 8 9 10000 ҳамаш дар телефон мекунем, ҳаракат мекунем ки ҷавоб гардонем ва баъдан хай бо саволҳо мешава занг мезанед. Рости тайёр мекунем миём аёдум меброя боше ҳаматон. Гап нест. Ассалому алайкум акай Абдулло. ما امروز اخد آنلاین بلیط گرفتیم شرینار ساما 100% نظر لجدنده گذشتگی نصیب کرده باشن نیم ساعت پس پلیاتای ژوکووسکی قطعی شرینار زنده باشی گاب نیست از رحمت شما دا که هم که دستگیری میکنید